ранги мисол спортсмен кор мекунед компания звезда мекунед ёки шумо ҳамчун ранги бай се тароғ аст ёки шумо ранги мутахассис ҳастед менеҷер ҳастед ёки пул ҷамъ кардаги ҳастед ёки ранги кинозвезда ҳастед артист ҳастед ёки намедонам ё духтури бақувват ҳастед ёки шумо чиқор кардан даро нигоҳ кунед ҳаст роҳи бизнесмен пут бизнесмена значит як бизнеса гирифта калон кардан абед беҳтар як бизнес ҳаст роҳи звезда ман звезда мегӯям реально звезда и кадом роҳ мисоли ин кор роҳе ки спортсмено роҳе ки артисто роҳе ки мисолки любой кадре ки унҷо кор мекунад муаллими бақувват нотариус кор мекунад адвокат кор мекунад ҳамон мутахассиси бақувват шумо пулдор шудага шумо ҳаракат кунед ки ёки ҳамин соҳаи худатон ба бизнес созед мисол шумо муаллими бақувват бошед мактаб кушед детский сад кушед повари бақувват бошед кафе ресторан кушед мусои худатон ба ёки ҳамин бизнес кушед агар бизнес накушед шумо бошед инвеститсия кунед ҳаст роҳи инвестор сармоягузор ин ҳар якташ стратегияш разная стратегия разная шумо коре кардан дар кор роҳ манан роҳи инвестор чи инвестор ин диверсификация да манан мисол барои ки пулаш нест нашавад инвестор ҳамин пула бояд якҷоба намонад лучше як қисмаша инҷо намон як қисмаша вайба як қисмаша вайба ёки бизнесмен бошед ҳамин пула якҷоба дор диққат бизнесмен бошед ҳамин пула чӣ букун якҷоба аҳама сети калонтарини банкҳои тоҷикистон кадом банка ҳама бисёртар аст ҳамаи тоҷикистон тамоми ҳар як районҳошон даромадага эсхата чиба ки ягон бизнес дига кардагида ман кейсҳои худи шумо дидига хати гапзадан мегирам ки шумо ёд гиред чиба ки фақат ҳамин бизнеса қабилиги фақат ҳамин бизнес пешиш биёба ҳар хел предложениҳо омадаги конечно ҳазору якта предложение мебиёд тем более шумо ки банкир бошед соблазн бисёр идея пайдо мешавад пайдо лекин ҳамон негуфтана тавонистан дар кор агар шумо роҳи бизнеса гиред шумо баъд як муаққат беҳтар баравед мана мисол адидас танҳо ҳамин кор карда мекунад танҳо спортивная одежда шумо ягон бор дидед ки адидас мисол мебел провардааст трактор провардааст пулаш бисёр шудааст трактор меадидас нигоҳ кадоматон фаҳмидаст ман мисолаш кати овардаастам ки шумо тезтар фаҳмедон бизнес стратегия якта ҳамин як бизнес меқабли мебуравед анагон агар ки инвестор бошӣ мисол ту метавонӣ ки як бизнесба инвестисия накун чунки якавай бизнес бафурӯшад ҳамин пулар нест мешавад барои инвестор чиқад стратегия дошта нашавад ҳамаш ба якчанда направление дута сета и так далее направление беҳазар ман ҳамчун инвестор бошавед сарварма шумо ҳамчун бизнесмен не ҳамчун инвестор барои он бизнес модели ман якчанда бизнес якташ агар поён рафт дигараш ёрдам мекунад инаш поёнтар чиба ки ҳаёт ман музунданам ходататар я больше наставник чи бизнесмен чиба ки ман умрама бисёртар хулоса кунам ки умрама бисёртар мардумо ётинвай беҳтар ман медонам як бизнес ман беҳтара калон карда равам лекин агар ман вақтам бисёртар илми тарбия кунам бо беҳтар пуле ки ман кор мекунам ҳамаш фақат инвестисия карда мегардад ё проекта мекушом бизнес модели месозам ва передавать мекунам команда управлять мекунам ман управление мекунам ман меёбам одамое ки анман нақсда управлять кардан тод ҳамона худамда партнёр месозам диққат ман меёбам одаме ки ҳамин кора анман нақсда кардан тод ба ҳаваи ман худамда чикор мекунам партнёр месозам ба ваташро бурдан мегирад ман ин кора мекунам ва он кора ва ҳамин хелшуда аста пайдо мешавад барои ҳамин қадар мана ин модель диққат ин моделе ки шумо миллионер кардан метод агар шумо роҳи инвестора пеш беред вай дарса он рӯз дарси сарчашмаи даромад сохтан организация источник дохода кадоматон будетон вай рӯз ман гуфтам ки ба аввал вақтатона кушо ба сарф кунед
hafta уже вас рассказали кто-то. Хороший огонь. Краткосрочный доход. Хороший. Так? Кролик. Она была. Бабушка, аввал якын ko'rib odam restoranda qapab, hamma chiziki быстро деньги дают. Оборачивание деньги. Краткосрочный доход. Друз? Она, hamma краткосрочный доход, 60% pulundan dahol. Diqqat nagis. И masala millioner mekanizmi bor.